ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, баъзе бачаҳо хабар намешаванд патентҳояшон барвақт аннулировать шудагӣ аст, вале он касҳо пул дода истоданд ҳар моҳ, вале патент вуҷуд надорад. шуморо хостам ки аз ин мавзӯъ огаҳ кунам ки фиреб нахӯред. дар ҳамин видео оид ин масъала гап мезанем ва як масъалаи дигарро ки ман дар инстаграм видео кардам, то дараҷае ба мардум лозим будааст ки ман худам хабар надоштам, ҳатто 700 000 просмотр гирифт ва чиқдре ки мебинед 25 000 одам видеоро ба якдигариҳояшон поделитса кардаги ҳастанд. ҳоло оиди ҳамин мавзӯъ ман ба шумо видео пешниҳод мекунам, мефаҳмонам ҳамаашро. Бо диққат бошед, тамошо кунед. Агар ягон чизҳое ки ман хато мекунам, нодуруст мегӯям, ё ин ки аз ёдам мебарояд, шумо ҳамонро пурра кардани ҳастед, дар комментария нависед. дӯстони азиз, медонам ки миёни шумо ҳам мардуми басавод хело зиёд аст. Нависед, қабул аст, дигарҳо низ мехонанд ва ҳамчунин ба ёру рафиқони шумо низ ин навора равон кунед ки онҳо аз ин хабарҳо огаҳ бошанд сари вақт. як ду се масъаларо ҳоло ба шумо гуфта мегузарам. пеш аз ин биёед командаи мо ширкати Алабунро як дастгирӣ мекунем ҳамакаса ва суҳбатамонро оғоз мекунем. як партияи телефонҳои XR дар корпуси 15 Pro овардем ва нархашро арзон, яъне 23900 рубл кардем. пештар ин 25900 буд. дохили телефон iPhone XR оригинал аст. ҳатто метавонед ки бо имейл дар сайти iPhone тафтиш кунед. фақат корпусаш 15 Pro. телефон хело зебо, дар даст удобна мешинад. баъзео iPhone 15 Pro-ро корпусашро титан гуфта қариб аз туш мераванд, лекин ин ҳам корпусаш монанди титан, қариб ки ягон фарқ намекунед. Face ID ва фонарикаш ҳам кор мекунад. касоне ки ин телефонро хариданянд, метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. доставка ба тамоми территорияи Россия ҳаст, бе пул. инчунин дар метро бошад, курьерҳо мебаранд. марҳамат, муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, сар мекунем аз якчанд мавзӯъҳое ки бояд мо дар ин навор суҳбат кунем. дар масъалаи уведомление бисёр бачаҳои мо дар хавфу хатар ҳастанд. пароканда ҳар тараф медаванд то фаҳманд ки мо чӣ хел уведомление кунем. мувофиқи қонуни Россия аз 7 январ ҳар нафаре ки патент мегираду дар муддати 2 моҳ уведомление дар ФМС пешниҳод намекунад, дар ин видео патенти он кас автоматӣ аннулировать мешавад. агар ки шумо ҳар моҳ пулашро сари вақт супурда истода бошед ҳам ин чиз ҷони шуморо халос намекунад. бояд ягон ҷо официально кор карда, трудовой договор дошта дар ФМС бояд мо уведомлият кунем. бисёрҳо мегӯянд ки ман бо оилаам ҳастам дар Россия ва оилаи ман дар хона аст, ман намемонам оилаи ман дар он ҷо кор кунад ва дар хона менишинад. фақат барои нарушение накардан ман чӣ кор кардаги ҳастам? патент кардаги ҳастам оилаамро. чӣ хел кунем ки дар ягон ҷо трудовой договор шавад, официально ягон ҷо кор намекунад. якчанд роҳҳои ҳалли масъала ҳаст, ки бо соҳиби хона можно аст договор бастан, ё ин ки усни ҳаст, чанд намудояш ҳаст. барои ҳамаи ин саволҳо як ду се рӯз пас мо ҳамроҳи Муҳаммад Собиров, ки шумо аллакай он касро мешиносед ва дар расм дида истодаед, бо Муҳаммад Собиров мо интервюи калон дорем сари ҳамаи мавзӯъҳо, сари ҳатто мавзӯи ин ки агар патентро пулашро супурданаш як рӯз ду рӯз гузарад, баъд аннулировать мешавад ё ин ки намешавад. ростигар ман чанд ҷое ки официални аст, ФМС инҷо аст, занг зада пурсидем, мегӯянд ки да аннулировать мешавад. яъне ки ҳамин рӯз намедонам, ҳамин рӯз масалан рӯзи патентсупории шумо аст, шумо фаромӯш кардед ва яке пагоҳ дар хотири шумо расид, аз байн як рӯз гузашт, патент аннулировать мешавад ё ин ки намешавад? пурсидам, гуфтанд ки аннулировать мешавад, вале бисёриҳо мегӯянд ки аннулировать намешавад. аннулировать намешавад, мақсад намесӯзад патенти шумо. версияҳо гуногун ҳастанд, ҳар хел ҳастанд ва ман одаме ки ҳамин шаборӯз дар рӯи ҳамин кор аст, Муҳаммад Собиров, онро ҷия задам, мо суҳбат кардем, маслиҳатҳои мо пухтагӣ аст. навори оянда рӯзи ҷумъа ё ин ки рӯзи шанбе бояд пешкаши шумо шавад. ҳамин ҷумъа шанбеи оянда иншаллоҳ. ва мо як навори дароз мекунем ки тамоми саволҳои шуморо ман медиҳам. шумо фурсатро истифода бурда дар комментария саволҳои худро нависед. аз ҳамин ҷо ҳам ман саволҳоро гирифта рӯйхат карда ба Муҳаммад Собиров, юристи шинохтаи тоҷик, ки дар Россия ҳамаро мешиносад, ба он кас пешниҳод мекунам. дигар масъала ин аст ки дӯстони азиз, ҳамон QR код аст ки дар пушти паспортҳои шумо. ман ҳамон QR код аз солҳои гузашта бошад, агар патента дар 2023 гирифтагиё ва QR код настраиват кардагӣ аст ҳамон гунае ки
шумо дар болоаш вақте ки камера телефонро мемонед автоматӣ аплачет кардан мебарояд 6600. Ман Москваскую област дар назар дорам. Агар дигар областҳо бошад ҳамон патенти 2023-аш пешниҳод мешавад барои шумо. Шумо нагӯед ки аз айби ман неку худаш ҳамиха нишон дод, манам ҳамиха платит карда истам. Ихел нест. Аз 1 январ нархҳои патент қариб ки дар 99% шаҳру областҳои Россия қимат шуд. Ман нархҳои патентҳоро 2024-ро дар охири видео мемонам. ҳатман онро ҳам тамошо кунед, мебинед ки дар кадом област чанд сум шудагӣ аст. ва дар ин масъалаҳо ҳам қатъи Муҳаммад савол ҷавоб мекунем, шумо мефаҳмед. вале шумо дӯстони азиз, вақте QR кодро бо телефони худ мебинед, нархаш мебарояд дар он ҷо 6600. шумо ҳамон 6600-ро удалит карда 7500 карда баъд пулро супоред. ё ин ки Сбербанк дар омада дар бали болоаш патент менависед, вариантҳо пайдо мешаванд. Патент барои муҳоҷирон гуфта мебарояд, зер мекунед он ҷо. дигар роҳаш осон аст. инъинаи шуморо мепурсад, мезанед, ному фамилияи шуморо мепурсад, менависед ва аз он ҷо меню аст. менюро ки зер мекунед, Москва, Московская област, Санкт-Петербург ҳамааш пайдо шудан мегирад. Дар болои он зер мекунеду автоматик нархи патент дурусташ ман ҳамин соли 2024 пайдо мешавад ва шумо гирифта пули патентро дуруст месупоред. саволи дигар аст ки бисёрон мегӯянд, мо фикр кардем ки қонун аз 7 январ ба имзо расид. мо патенти ман супориданаш 5 январ буд, 4 январ буд, ман нархи кунагӣ супоридам. дӯстони азиз, қонуни 7 январ ин барои уведомление аст. нархҳои патент баланд шуданаш аз 1 январ мешавад ҳар вақт, ҳар сол. ин ба ин ҳама чиза смешуд накунед. ин отдельно аст, инаш отдельно аст. хоб дӯстони азиз, фаромӯш накунам чизи дигарро мехостам ба шумо бигам. ин спискае ки ман дар охир мондагӣ ҳастам, шаҳру вилоятҳо аст. шумо мебинед ки масалан шаҳри худро намеёбед, баъд менависед ки шаҳри ман ёфт нашуд. шаҳри шумо таҳти ягон вилоят ҳаст. аз Википедия дар омада бубинед, масалан чуба Екатеринбург нест. Екатеринбург ин Свердловский област мешавад. шумо бинед ки Свердловский област нархаш чанд сум аст, ҳамон Екатеринбурги шумо аст. чуба шаҳри Казан навистагӣ нест, ин ҷумҳурии Татаристон нависондагӣ аст дар ҳамон ҷо, яъне ки Татаристан. Казан отдельно нест, Казан ҳамон аст, аз ҳамон ҷо меёбед. ки баъзеҳо мегӯянд ки барои чи Барнаул нест, ман дар Барнаул зиндагӣ мекунам. Барнаул ин дар Алтайский край медрояд. шумо бинед ки нархи Алтайский край чанд сум аст, ҳамон нархи Барнаули шумо аст дӯстони азиз. хоб ҳамин хел кадом шаҳрое ки аз шумо аст намеёбед, бинед ки шаҳри шумо кадом крайда туғри мегирад, кадом област туғри мегирад. аз ҳамин лиҳоз шумо аз ҳамин хел Википедия, Google в помощь мегӯянд, ко ҳамин хел кам чақон чустирак шудан дар кор. баъзе чизҳоро ҳама чиза медонам ки 90% шумо ин чизҳоро мефаҳмед, лекин ман маҷбур мешавам ки фаҳмонам. 10% бачаҳои мо ҳастанд ки менависанд. боқи худованд нигаҳбонтон дӯстони азиз. вақти қимати шуморо намегирам. рӯзи якшанбеи гузашта мо як воқеаи калон доштем дар Россия дар бораи бизнес. 300 нафар муҳоҷири тоҷик омадагӣ дар он ҷо, баъзеҳояшон аллакай бизнесмен. вохӯри беҳад ҷолиб гузашт. наворашро мондагиам дар YouTube канал марамат канали голос мигрант дароед, дар он ҷо бубинед ва обуна шавед ки вохӯри саволҷавоб бо юристи тоҷикро пропускат накунед. хоб дӯстони азиз, наморо лайк мемонем, поделиться мекунем ва ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. хайр.